ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардро чӣ хелен созен хубен, саломатиётон хубай, настаренотон созай. Анаки бардро гӯш мекунед ки дар ин авор чӣ ҳастай. Гӯш кунед анаки. Хонаҳои заминӣ бардро бисёр роӣ кардагианд дар ин видео. Хонаҳои арзон шам ҳастай, қимат шам ҳастай, хонаҳои фасон ане ки як мошини дига бардро роӣ кардагианд дар Федератсияи Россия. И ҳам нархиш арзон ай. Баъд дӯстони азиз ҳама ира гап мезанем, мисол хонаҳои заминӣ ва ана чизора гап мезанем. Баъд квартираҳои арзон мешава. Квартираи арзон дихонага нархиш 130,000 сомон. бовар ки касе ки бардро пул дорен ҳамин видеоро тавхиша тамошо кунен. боварӣ дорум ки ягон хонаи заминӣ ё квартира маҳқултон мешавада. Тамошо кунен. Аз куҷо хона замин квартира дар кураи дар комментария бинависен ва касе ки хонаҳай, мошинай, магазинай, ягон бизнесай метавонед ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен. Мо барои харидоро я рекламаш созиш мекунем ки шумо дар результат бита. Бардорои азиз, агар настрено соз боша я дона лайкира биҷихен. Касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки хона замин квартираҳои арзон айдаст натен дар канали ма подписатсия кунен ва ҳам я дона лайки бобигияй момагияй биҷихен. Рафтем ака. бардорои азиз, пешаи хонаро сар кардан ҳамин хоҳаракаш мо дар реклама мекунам. ин хоҳарак маззаш неста, як чанд рӯз шид дар балинса ховай. бардорои азиз, агар имконият боша дар моҳи шарифи рамазон, агар имконият дошта бошен, шароитотон боша, ягон сомонӣ ё ягон рубли ёрдамаш кунен. оз бо видео шароӣ кардагия як бародар гап мезанад ки мисол чӣ касалай ҳамин хоҳарак. агар имконият боша бардорои ягон сомонӣ ёрдамаш кунен ва касе ки бародарҷоно ёрдам кардан наметонен дар ҳаққи ҳамин хоҳарак я дуо кунен. ана лайкҳоро ҳам биҷихен ки ҳамин видео паҳн шавад. Дига бародарое ки хайрхоҳанд, мисол хайр мекунанд аз барои Аллоҳ, ҳамин хоҳарака бинанд, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунанд. бардорои азиз, видеоша тамошо кунен, баъдаи видео бо хонаҳо да гап мезанем. дӯстони азиз, ҳамин духтарчае ки шумо мебинед ба касалии хун, лекоз гирифторае ки 5 моҳ шида лечениш кардастанд, результат ҳаст кам. хун мегзаронанд, кравид мекунад, бо беҳолу бемадор мешавад. бояд лечени серьёзне ки шароит надоранд, ба кӯмаки шумо эҳтиёҷ доранд. чанд қадаре ки ай дӯстон меям метавонед кӯмак расонед. рақамҳои спитамен бонкшон, душанбе ситишон, рақамҳои модараш ҳамаш дар ҳамҷа ҳастай. чӣ хел ай сбербанк равон мекунӣ, як сурат ҳам ҳастай. ҳам сурата бинед кадоме ки хайр карданияй марҳамат. дӯстони азиз, акнавора сар мекунем бо диққат хишрӯякак мара гӯшен то охири видеора. бардорои азиз, як фирмаро тавсия метем. и мисол барои шумора неста и фирма. фақат барои хоҳаро апашкоҳо и фирма дахл дорад. апашкоҳо модаро хоҳаро бо диққат як минута гӯш кунед. мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб гиред. як фирмаро барои шумора тавсия метем. фарқаш нест мо дар тоҷикистон бошем ё дар Россия. инами номерои десен тариқи WhatsApp нависед. як апашка шумода бе пул ёрдам мекунад ки чӣ хелай тарзи кораш. номерои телефонаш ҳастай, дар WhatsAppш бинависен, маълумоти бештара бигирен апашко, модаро, хоҳаро. бардорои азиз, илтимос шумо нанависен ки кор барои шумора нестай. бо як бор дига бугумтон. як комментария фасона мехонем, бо далш чақчақ мекунем. навистае ки овозо дам қабаққуватае ки мегӯй рӯзахир бошӣ. бардарҷон, алҳамдулилло рӯзадорум, не ки саҳар авқоти бақувват хӯрдагим проста. бардорои азиз, мегзарем ба дим эълони имрӯза. як мошини зурай. бардорои азиз, касе ки дар ғарибиен, касе ки дар Россияен, ина марда гӯре мошина айдис натен. асп айда асп. срочно мошини фурӯшӣ бардоро Audi A4 будай. соли баромадаш 2007, соли хела навтарай. сӯзишвориш танҳо бензин, коробка автомат. бардорои азиз, коробка автомат будай. климат контрол доштай. мошин бардоро дар Россия шаҳри ана Саратов да будай. нархша 110,000 сомон мега. 700,000 рубл мешидай. соҳиби ҳам мошин гуфтагия ки ягон квартира дар шаҳри Ваҳдат ё шаҳри Душанбе боша, алиш мекунам. дӯстони азиз, касе ки дар Россияен, касе ки дар шаҳри Саратов наздикен, занг бизанен, мошини зура айдис натен бешихӣ. номерои телефонаш аст, номерои Россияша WhatsApp дора. мошини зурай бовар ки пул мешид, ҳози мехаридимаш да ҳамин ғарибӣ мешидам. дӯстони азиз, ака мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. лайкҳоро фаромӯш накарда бошен ки бардорои азиз, срочно хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, тарафи Расвет, деҳаи аэропорта, лави раҳи Қирған Душанбе. лави раҳи Қирған Душанбе. бардорои азиз, 9.5 сотиқ заминда 3 дархона қатъи калидориш кардагӣ, кухни, баня,
дурунушдай ҳоҷатхона бардро беранда бидай ремонти замонавӣ кардагиай бовар кан пула битеу бидро зиндагӣ ки о светаш ҳастай ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам дарвозаи қимати хишу часпондагӣ нарша бардро ва хори азиз 220 000 сомон мешава 220 000 сомон бовар ками 4 та гова буфурӯш ҳами суми ҳами хона мебироя нархи зура бешхи номрои телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигирен 1 миллион 362 000 рубл мешидай дига суратоша тамошо кунем бардро дар ноҳияи Хӯросон расве деҳаи аэропорта ҷои зурда лави раи Қирған Душанбе номрои телефонаш аст занг бизанен ҳози бихаренаш хонаи арзона бисёр вақт видео мекунем ва бардро менависанд ки чӣ баи Қирған намемонӣ бардрои азиз касе ки Қирғанен касе ки бардрои азиз ина бачаҳои Қирған ҳастен ҳамҷо дохӣ бо диққат гӯш кунен хонаи фиши бардро қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа номи наваш бохтаре касе намедона шаҳри Қирғанаш бигем бисёр одамо медона поёни вокзал дай бардро поёни вокзал 6.5 сотиқ заминда 3 дархона қатъи калдораш кардагӣ хонаҳо бардро калон калони хушрӯай ремонташ миёна овсвет ҳаст ҳуҷҷат 100% нарша бардро ва хори азиз 270 000 сомон мега 270 000 сомон бо савдо мешава 1 миллион 671 000 рубл мешидай хонаи зурда мақсаден пеши вокзалда ки кифора душанбе мерай ҷои зурда ба худо номрои телефонош аст не номрои поёнгиш ватсап дора занг бизанен маълумоти бештара бигирен ана ки бардрои азиз мегзарем ба 5 миллиони имрӯза бо як хонаи арзони дига ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат деҳаи эстигзар дабидай 6 сотиқ заминда 2 дархона қатъи калдораш кардагӣ ҳамон кухни диринишдай ремон бардро дора мега светаш ҳастай овуш наздикай ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам битони хонаи калониш рехтагиай нарша бардро ва хори азиз 175 000 сомон мега савдо мешава 1 миллион 83 000 рубл мешидай бардро соҳиби ҳамин хона гуфтагия ки агар ягон духонага дар шаҳри ваҳдат боша болоиш сум метон бардрои азиз ҳам фурӯшӣ ҳам алишӣ квартира дар шаҳри ваҳдат боша духонага боша болоиш сум медадай номрои телефони бологиш мегафон лайф дора номрои поёнгиш ватсап дора занг зада маълумоти бештара бигирен бисёр вақт ва кам гап мезанем баи бародар нависае ки бош яка бисёри бад гапзаки гапзанид айрӯи миллионай мега гап нест ака мегзарем ба эълони навбатӣ дӯстони азиз мегзарем ба хонаи арзон бардрои азиз хонаи дестен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат сарчинора болош бидай касе ки ай ваҳдатем бардро фаҳмидем ки ма ҷоша гуфтесам шаҳри ваҳдат сарчинора болош 6.5 сотиқ заминда 2 дархона кардагӣ ремонт дора бардро чихеле десенда сурат оу светаш ҳастай ҳуҷҷатош 100% берини хонада ошхона баня ҳоҷатхона доштай гирди хона маҳкам дарвозарам часпондагиян нарша бардро ва хоҳарои азиз 170 000 сомон мега савдо мешава 1 миллион 52 000 рубл мешидай бардрои азиз номрои телефонош аст занг зада маълумоти бештара бигирен шаҳри ваҳдат сарчинора болош дабидай занг бизанен ҷои зур дабидай бешуқӣ ана ки бардрои азиз мегзарем ба 7 миллиони имрӯза тамошо кардесену хи касе ки тамошо кардеса бига ҳо ака тамошо кардесам ай газ бензин давгзар бардрои азиз мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ чихеле ки гуфтам бо як бор дига даё тоб биёрам квартираҳои арзон айне ки ин квартира десем бардро қарор дорад дар ноҳияи кушониён ноҳияи кушониён касе намедона бардро аввал Қирғанай ба ноҳияи кушониён мерай баъд сини вахш мерай ана миҷадай бардрои азиз як хонага дар 10 этаж қарор дорад 27 квадратни метрай дом бардро стройка хонара нигоҳ кохӣ нав ремонт кардагие мега нарша бардро ва хоҳарои азиз 144 000 сомон мега таргават мекна 891 000 рубл мешидай бовар ки нархи зурае касе харидор бошен ба занг бизанен ана ки бардрои азиз мегзарем бо ба як квартираи арзони дига бовар ки сум мешида ози 4 студента квартиран мешинондам ҳамин 1 сол да мумкин пулша бирорам да
бардурои азизи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи восеъ духонага дар 10 этаж қарор дорад 40 квадратни бахш бардуро 48 квадратни метр будай домои пешина хонара наҳо ремонт кардагиянд. соҳиби квартира мегӯяд ки дукомнатаи фурӯшӣ дар ноҳияи восеъ ягон чиз савдо мешава, илтимос харидоро занг бизанед мега. нарша бардуро 150 000 сомон мега, арзон мешава 928 000 рубл мешида. бовар ки уха намешава касе ки пул дора. ина номрои телефонаш, занг зада маълумоти бештара бигиред, не ки харидоро занг бизанед гуфтагияй. видеои пешнар аҳамият додум ба бардуро навистанд ки апашко хуаро навистанд ки чӣ ба шаҳри Ҳисор намемонӣ квартира. бардурои азиз дар комментария бинависен, ин видеои дигари аждад кунен, насиб иншолло арзонтар роӣ кунанд. мада ман мондан мегирам. чӣ хами гапзанӣ чие ҳами гап задан мегирем охимо ҳами гап домохта шудагием. бовар ки дӯстони азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, як хонага дар 4 этаж қарор дорад 34 квадратни метрай. дом бардуро чӣ хеле десен новостройка хона без ремонт коробка. соҳиби квартира гуфтагия ки срочно хонаи фурӯшӣ дар 8 микрорайони шаҳри Ҳисор будай. нархша 130 000 сомон мега, 804 000 рубл мешидай. харидоро занг бизанед. дӯстони азизам мегзарем ба квартираи навбатӣ. оли бо ягон ҷо набаромада бошен, оли квартираи арзон қастайда карочи як камтар дига аст, ба фикрам намедонам чанд та дига астай. бардурои азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешнаш Регарай, касе намедона. як хонага дар 8 этаж қарор дорад 52 квадратни метрай, дар 4 микрорайонаш будай. бардурои азиз домои пешина хона ремонт кардагия. соҳиби квартира мега ки ана хона дар ҷои хуб қарор дора, яъне ки квартира дар ҷои хуб қарор дошта. бардуро нархша 149 000 сомон мега, 919 000 рубл мешида. бардурои азиз номрои телефонаш аст, касе харидор бошен занг бизанен, квартираи арзона аз шаҳри Турсунзода бихарен. ана ки бардуро мегзарем ба 11 эълони имрӯза бо як квартираи арзони дига. бардурои азиз аз шаҳри Душанбе квартира куфтесен, бечухӣ накувен, ина ма ёфтам шумода, бо диққат гӯш кунен. квартира фиши бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 10 этаж қарор дорад 28 квадратни метрай, райони Сино гуфтагияй. дом бардуро новостройка хона ремонт кардагия. чӣ хеле десен ремонти зур, ремонташ хидмдам маъқул шид. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагия ки як комната. нем маълумот додагия бардуро тамом. нарша бардуро ва хуарои азиз 170 000 сомон мега, арзон мешава 1 49 000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг бизанед. бардурои азизам монда набошен, мегзарем ба эълони навбатӣ, яъне ки квартираи навбатӣ да бардуро. ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, духонага дар 3 этаж қарор дорад 50 квадратни метр будай. дом бардуро новостройка, чӣ хеле оз мисол оз бо дастурат мебинен, пеши мисол дома мебинен новостройка, ина бардуро ҳамун дом. квартира без ремонт коробка. соҳиби квартира бардуро бисёр маълумот додагӣ нест, касе харидор бошен бо гап мезанем гуфтагиай. чӣ хеле гуфтам бардуро духонага дар ноҳияи Файзобод, нархиш 130 000 сомон мега, 802 000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, ана яди комментария фасона мехонем, баъд хайрихиш мекунем. урӯз як хонара дар шаҳри Ҳисор мондам, ба гуфтам ки анами хонаи десен оғали детаҷа дора. и бародар нависад ки ҳамун оғали детаҷаш лифт дора мега. гап нест, мехонем дигаша. и бародар нависад ки салом алейкум, салом алейкум нависад, носа партофта дам мегирӣ. гап нест, бошида брат мега. ма ака фикр кесам, мегум худаш носа мекашам, мисол ба гапҳои ма дам мегира, ё мисол ман носа мекашам, ба чақчақ мекунам. ана дӯстони азиз, ман нос намекашам, сигаретам намекашам, рости гап конкрет не ки ман кам кам ароба мекашам. зинда бошене бардуро, шӯхӣ мекунем шерои нар. хуб, хай бод навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки хона аст, ки ҷое ки квартира аст, ки ҷое ки мошин рӯй кардан, ман ҳаракат кардам барои шуморо гап задам бардуро. агар то охири видеоро тамошо карда бошен, я дона лайкира бижихен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. ва агар то охири видеоро тамошо карда бошен, я чи дига даёдам зад, дар комментария рақами 5 бинависен, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем. бардурои азиз, ана настроение буд, кам кам қад шумо чақчақ кардем, шӯхӣ кардем.
хай то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хай бардруд.